дуруд бинандагони гиромӣ, ман бо ҷамъи ҳамкоронам аз идораи барномаҳои иттилоотӣ барои имрӯз 20 август шуморо бо чунин хабару гузоришҳо ошно месозем. Сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Роғун, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ, мулоқот бо сокинон ва шиносоӣ бо раванди корҳои созандагӣ дар ин замина. даври шаҳрии озмуни маҳалла ва кӯчаи беҳтарин дар пойтахт, фаъолияти комиссияи шаҳрии озмун барои муайян намудани беҳтаринҳо, ташкили тадбирҳои ҷашнӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ин навбат бо ибтикори ҳизбиён дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе. омодагӣ ба соли нави хониш, ташкили тадбирҳои омӯзишӣ ва машваратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ. ҷиҳати огоҳии бештари ин ва дигар мавзӯъҳо моро дар барномаи иттилоотии вақт соати 19 ва 21 аз телевизиони Душанбе пайгирӣ намоед.